онче ки мо медонем маҳдуд аст ва онче ки намедонем беохир аст. Пас месазад талош кард ва ҳар чӣ бештар донист. дуруд ба ҷамъи шумо бинандаҳои азизу арҷуманди телевизиони синамо. Шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо мекунед ва ёдовар мешавем дар ин барнома суол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад. мавриди зикри хос аст ки барнома ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи телевизиони синамо роҳ андозӣ мешавад. дӯстони азиз, ёдовар мешавем дар барномаи имрӯзаи Мизони Хирад як гурӯҳи ҷавонон аз Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода иштирок менамоянд ва ҳамаи шуморо ба студияи марказии телевизиони синамо хайрамақдам мегӯем. мехоҳам шуморо бо қоидаҳои барнома шинос кунам. даври аввали барномаи мо даври интихобӣ ном дорад. яъне дар ин бахш мо 3 суол пешниҳод мекунем. касоне ки аз қобилияти зеҳнии худ истифода мебарад ва ба суол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, ба даври дуюмро хат мегирад. яъне аз 7 нафари шумо мо бояд 3 нафарро интихоб кунем. пас он дар даври дуюм рақобатҳо бозам тезу тунд мешаванд ва он нафаре ки ба дониши худбоварӣ дорад метавонад ба даври ниҳоиро хат мегирад. яъне ба фикрам ки мақсади барнома барои шумо ошно шуд. пас биёед бозиро шурӯъ мекунем. чӣ гуфтед? дар кишварамон ёдгориҳои таърихӣ зиёданд ки масалан таваҷҷӯҳи сайёҳони чӣ дохил ва хориҷиро ҷалб менамоянд ва боварӣ дорам ки ҳар яки шумо ба осорхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон рафтед. ҳастанд нафароне ки нарафтанд. ҳама рафтанд ба фикрам. ва аз ёдгориҳои таърихие ки бевосита аз минтақаҳои гуногуни кишварамон ёфт шуданд албатта огаҳӣ доред, дидаед. ва яке аз бозёфтҳои бисёр ҳам нодир ин ҳайкали Буддо мебошад. суол чунин аст: ин ёдгорӣ аз кадом маҳал ёфт шудааст? калима аз 10 ҳарф иборат аст. шояд моваронаҳр. хуб мовароунаҳр нест. ин маҳал дар вилояти Хатлон аст. марҳамат. шаҳр, рости гап шаҳрашро намедонам. аз чанд ақида, аз чанд ҷо маълумот гирифтам ки яъне ки ин як теппаст ки баъд аз ҳайкалҳои зиёд ёфтан онҷоро яъне ки бо номи аҷинатеппа ном мондагиянд. чӣ хел ки яъне як теппаст гуфтам, баъд аз бисёр ҳайкалҳоро ёфтан ба аҷинатеппа мондагиянд. яъне ҷавоби ниҳоии шумо чӣ аст? аҷинатеппа. пас биёед кафкӯб мекунем. ҷавоб комилан дуруст аст. мо иштирокчии аввалро интихоб кардем. ба ҳамин тавр суоли дуюмро пешниҳод мекунем. иҳота кардан, муҳосира, печонида гирифтан, ҷойи мустаҳкам. калима аз 5 ҳарф иборат аст. ва ҳатто дар ҳамин мавзеъ яке аз филмҳои бисёр ҳам маъруфи мо қисмати шоир ба навор гирифта шудааст. ҳисор. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. як кафтубӣ мекунем. ба сӯи ҳисори диш андар кашид, биёбону бераҳ сипаҳ густарид, гуфтааст Фирдавсӣ. шаҳре дар мовароунаҳр ки дар замони пеш бо будхонаҳояш машҳур будааст ва ҳатто ин калима будхонаро низ ифода мекунад ва аз 6 ҳарф иборат аст. ҳатто номи яке аз ноҳияҳои Тоҷикистон аст. марҳамат. шояд Хӯросон бошад. ва ин ноҳия дар вилояти Хатлон аст. марҳамат. Бухтар. бухтар нест.
суол бори дигар такрор мешавад. шаҳре дар мовароунаҳр ки дар замони пеш бо будхонаҳояш машҳур будааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. номи яке аз ноҳияҳои кишвар аст. марҳамат. ноҳияи Фархор. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин ноҳияи Фархор буд. бале. бути ман ҷонвар омад, шаманаш бедилу ҷон, манам ӯро шаману хонаи ман Фархор аст гуфтааст бухороӣ. ҳамин тавр бинандаҳои азиз, даври аввали барномаи Мизони Хирад ба анҷом расид ва мо 3 иштирокчиро интихоб кардем ва акнун месазад бо 4 нафари дигар хайру хуш кунем. ва чӣ кунем ки қоидаи барномаи мо низ ҳамин аст ва танҳо бояд онҳое ки ба дониши худ боварӣ доранд ва арзанда ҳастанд ба даври дуюмро хат бигиранд. барои ҳамин барои дастгириҳоятон, барои омаданҳоятон изҳори сипос мекунем. бори дигар хушомадед. шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо доред, бинандаҳои азиз, ва ҳамакнун бахши аввали барномаи мо ба анҷом расид, аниқтараш даври интихобӣ, ва мо ба даври дуюм мегузарем. ва пеш аз оне ки даври дуюмро оғоз кунем, биёед бо иштирокчиён ошно мешавем, онҳое ки бевосита ба ин бахш рохат гирифтанд. марҳамат, худатонро шинос кунед. акнун дилшод болтаев ҳастам, донишҷӯи курси 4-уми Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. хуб дилшод, шумо дар кадом бахш таҳсил мекунед? рӯзноманигори телевизион. дар баробари оне ки ба хабарнигорӣ машғулед, боз масалан ягон истеъдоди дигар ҳам доред? шояд истеъдоди ровигӣ, нависандагӣ ё нависандагиам дорам, кам тарона ҳам менависонам, шеър ҳам эҷод мекунам. баъд ба танзим бисёртар шавқ дорам ва мехоҳам ки студияи худро таъсис диҳам. барои расидан ба орзуҳоятон ба шумо муваффақиятҳо, комёбиҳо таманно дорем ва бо иштирокчии дуюм шинос мешавем. марҳамат. фарҳноз Абдураҳимова ҳастам, донишҷӯи курси 4-уми шуъбаи рӯзноманигори телевизиони Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. хуб, Фарҳноз, шумо чӣ? дар баробари он ки донишҷӯ ҳастед, боз ба чӣ кор машғул аст? бештар лаҳзаҳое ки ғамгинам, бештар тарона эҷод мекунам ва ба қироати шеър вақти худро сипарӣ мекунам. банда макҷону исфандор ҳастам, донишҷӯи курси 4-уми шуъбаи рӯзноманигори телевизиони Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода. Исфандиёр, Фарҳноз ва Дилшод ҳастанд. бинандаҳои азиз, иштирокчиёни бахши дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад, ва акнун дар ин бахш ба ҳар сеи шумо 3 суолӣ пешниҳод мешавад. нафаре ки бо истифода аз дониши фаровонии худ кор мегирад ва ба суолҳо ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад, ба даври ниҳоиро хат мегирад. яъне бозам дар ин бахш ба шумо суол барои дарёфти калима пешниҳод мешавад ва албатта мо миқдори ҳарфҳоро мегӯем. яъне ба ҳар сеи шумо барор мехоҳем то дар бахши ниҳоӣ ғолиб биёед ва соҳиби тӯҳфа шавед. акнун дӯстони азиз, оғоз мекунем даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро. рафтем. хуб, суоли аввалро аз кӣ шурӯъ кунем? шояд аз Фарҳноз, ҳамин тавр не? барои он ки дар мобайни ду ҷавон як гулдухтар аст. ба ҳамин хотир аз Фарҳноз суолро оғоз мекунем. бо диққат бошед. ин калима номи дарахти мевадори маъруф аст. калима аз 5 ҳарф иборат аст. дар мамлакатҳои гарм аз ҷумла дар Тоҷикистон низ мерӯяд. меваи ин дарахт кулула ё кулчамонанди доначадор ва ширин буда, ранги зард ё сиёҳи сурхчатоб дорад. аз он ки меваи ин дарахт навбат ба навбат пухта мерасад, онро дубаҳра низ мегӯянд.
суол фаҳмо аст? акнун бигӯед ки ин кадом мева аст? иборат аз 5 ҳарф. анҷир бошад. ҷавоб комилан дуруст аст. пас як ҳафтумӣ мекунем ба ифтихораш. гирифторам дар ин бӯстон мани пир, ба дасти гӯшмоли ғам чу анҷир, гуфтаанд мулҳам. соли аввал ба иштирокчии дуюми барнома аниқтараш ба Дилшод. дарахти ҳамешасабзе ки дар баъзе кишварҳои гарм мерӯяд, аммо дар Тоҷикистон намерӯяд. калима аз 6 ҳарф иборат аст. меваи он дарахтро дар намак хобонда хом мехӯранд ва аз он равған мекашанд. ба ин калима як ҳарфи а илова шавад, ин номро ба духтарон мениҳанд. яъне агар пасванди а дошта бошад, номи духтарона мешавад. иборат аз 6 ҳарф. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт. хуб, 10 сонияи шумо ба анҷом расид. мутаассифона вариант надорам. яъне Дилшод шумо ҷавоб надоред ба ин суол? бале. мутаассифона ин калима зайтун буд. яъне агар ба он пасванди а мемондем, зайтуна мешуд ва аз он равған низ мекашанд. акнун суоли аввал ба иштирокчии сеюми барнома ба Исфандиёр. дарахти кӯтоҳқад ё буттаҳои калон ки дар биёбонҳои Осиёи марказӣ мерӯяд ва гармии ҳезумаш хеле баланд мешавад. калима аз 8 ҳарф иборат аст. ангишти беғубори серҳарорат ки аз чӯби он тайёр карда мешуд ва барои гарм кардани сандалӣ ба кор мерафт. яъне онро туғ ҳам меноманд. дар ихтиёри шумо 10 сония аст. вақт рафт. ҳаминтар вақт ба анҷом расид. марҳамат, ҷавоби ниҳоии шумо. мутаассифона ҷавоб надорам. яъне шумо на вариант ва на ҷавобе надоред. мутаассифона ҷавоби ин суол саксавул буд. вале шумо мутаассифона посух гардонида натавонистед. акнун суоли дуюм ба иштирокчии якуми барнома боз ба Фараҳноз. Фараҳноз, шумо ягон навъи асбоби мусиқиро навохта метавонед? навохта наметавонам, лекин ба ман бисёртар писанд аст скрипка. яъне шунидани садои скрипкаро назм мебинед? хуб, суол чунин аст. чӯби хушбӯи сиёҳранг ки одатан бо сӯзонидан дар миҷмар хушбӯй медиҳад, умуман чӯб ҳезумро мегӯянд. калима аз 2 ҳарф иборат аст. гиёҳе ки барги ғафси каж дорад ва онро барои даво ва зинат истифода мебаранд. яъне он ҳам дар тиб ва ҳам барои ороиши инсонҳо истифода мешудааст. ва ҳамчунин устухони бехи забонро ҳам мегӯянд. акнун шумо бигӯед ки ин кадом калима аст? иборат аз 2 ҳарф. вақт рафт. даҳ сонияи шумо ба анҷом расид. марҳамат, ҷавоби шумо? ҷавобе надорам ба ин савол. дӯст ҳамон беҳ ки балокаш бувад, уд ҳамон беҳ ки дар оташ бувад. яъне ҷавоби суол чӣ буд? вале мутаассифона шумо ҷавоб дода натавонистед.
суоли навбатӣ ба иштирокчии дуюми барнома боз ба Дилшод. асбоби қадимии удмонанди мусиқӣ ки 8 тор дорад. ин асбобро Исо паёнбар менавохтааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. асбобе ки оҳанги он ба ғоят рӯҳбахш аст. акнун шумо бигӯед ки ин кадом калима аст? суол фаҳмо аст. дар ихтиёри шумо 10 сония аст. вақт рафт. ҳаромат, ҷавоби ниҳоии шумо. чанг 4 ҳарф 6 ҳарф гуфтед, бале? бале, калима аз 6 ҳарф иборат аст. марҳамат, ҷавоби ниҳоии шумо. агар ҷавоб надошта бошед, 6 ҳарф. танбур? яъне ҷавоби ниҳоии шумо танбур буд. варианти ман ҳамин аст. аниқ намедонам, мутаассифона. мутаассифона, ҷомею бутею барбате дар лаби кишт, ин ҳар се маро нахду туро насия биҳишт. яъне ба фикри шумо ҷавоби суол чӣ буд? барбат буд. нохунак асбобест ки бо он танбур рубоб торро менавозанд. 6 ҳарф. номи мардона ҳам ҳаст. шумо ман асбобро бо чӣ менавозед? ман ягон асбобро навохта метавонед? асбобҳое ки торӣ бошанд. яъне каму беш гитарро. асбобҳои дигаре ҳастанд ки ба монанди танбур, рубоб ва тор. ана ҳамин калима аниқтараш ҷавоби ҳамин суол. нохунак асбобест ки бо он танбур, рубобро менавохтанд ва ҳатто номи мардона аст. номи занона не. занонро намегузоранд чунин ном. 10 сония вақт доред. вақт рафт. варианти ман мизроб аст. заданд он мутрибони нағманаи ранг, зи аввал гармтар мизроб барчанг. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калима мизроб буд. суоли сеюм ба иштирокчии якуми барнома боз ба Фарҳноз. падари падар, ҷад калонтарин қисми китоб ки ба фаслҳо ҷудо мешавад. калима аз 3 ҳарф иборат аст. шоиста, лоиқ, муносиб, мувофиқ ва дар хурро низ ин калима ифода мекунад. акнун шумо бигӯед ки он кадом калима аст? гуфтем иборат аз 3 ҳарф. вақт рафт. боб. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи боб буд. зин ҷаҳон фирқаи шаётинанд ки чу иблис боби нафринанд. аллакай Фарҳноз ба 2 суоли даври дуюми барнома ҷавоби дуруст пешниҳод кард. хуб, акнун суоли сеюм ба иштирокчии дуюми барнома боз ба Дилшод. бо диққат бошед Дилшод. дастаи варақҳои паси ҳам духташуда. калима аз 6 ҳарф иборат аст. имрӯз асбоби хониш аст ва аз он ҳама донишҷуён истифода мебаранд. масалан, агар донишҷӯе ки ҳамонро надошта бошад, шояд ба донишгоҳ даромадан нагузоранд ӯро.
ба он хотир ки то як андоза ифода мекунад ки он донишҷӯ аст. шояд ҷувздон бошад. дар ихтиёри шумо 10 сония вақт аст. вақт ба анҷом расид. дафтар. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи дафтар буд. дар нагирад дамадаи носеҳи доно ба камол. бо бароташ наниҳи дафтари доноиро гуфтааст хоҷа Камол ва аллакай Дилшод ҳам ба як суоли мо ҷавоби дуруст пешниҳод кард. суоли охирин ба иштирокчии сеюми барнома, ҳаниқтараш ба Исфандиёр. Бо диққат бошед, Исфандиёр ба ин суол ҷавоби дуруст пешниҳод гардонед. яъне дар баробари Фарахноз ду ғолибият доред. яъне ки ба ду суол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунед ва барои муайян кардани иштирокчии ниҳоӣ мо маҷбур мешавем ки аз суоли иловагӣ кор бигирем. агар ба шарте шумо ба ин суол ҷавоби дуруст пешниҳод кунед. чӣ мунис ва ғамгусори инсон аст ки ҳузну андӯҳро ба суруру шодмонӣ табдил мекунад? калима аз 5 ҳарф иборат аст. чӣ мунис ва ғамгусори инсон аст ки ғаму андӯҳро яъне ба суруру шодмонӣ табдил мекардааст. тасаввур кунед ки вақте инсон дилгир аст, шояд вақте ягон мушкилӣ дорад ва роҳи тадбир тавассути ҳамон чиз меҷӯяд ва ӯ шояд ягона марҳамгари инсон ҳам дар зиндагӣ бошад. калима аз 5 ҳарф иборат аст. вақт рафт. ду вариант дорам аслан. мо мутаассифона як варианти шуморо бояд қабул кунем, ба он хотир ки агар шумо ҷавоби дуруст пешниҳод кунед дар барнома боқӣ мемонед ва агар на, пас барномаи моро шояд тарк мекунед. хар якум варианта мегирем. ин яъне ғамгусори ҳамаи инсонҳост. ин фаришта модар аст. яъне ҷавоби ниҳоии шумо ин модар аст. як варианти дигар аст китоб. акнун шумо бигӯед кадом варианташро қабул мекунед ки мо ҳамонро ҷавоби дуруст интихоб кунем. бошад модар. яъне ҷавоби ниҳоии шумо модар аст. ҳамин тавр. хуштар зи китоб дар ҷаҳон ёре нест. дар ғамкадаи замона ғамхоре нест. мутаассифона ин камтуби ба он хотир буд ки шумо яъне ҷавоби дурусти суолро ёфта будед, вале ду вариант доштед ва бокене ин бозӣ аст. бокене. ҳамин тавр дӯстони азиз, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом расид ва то як андозае ду ҷавонписаре ки айни замон дар барнома мебинед ба як бонуи зебо роҳ кушоданд то ин ки ба даври ниҳоӣ рохат бигирад ҳам Исфандиёр ва ҳам Дилшод. ва мо ба Исфандиёр ва Дилшод изҳори сипос мекунем ба он хотир ки дар барнома воқеан ҳам иштироки фаъол доштанд, ба суолҳо ҷавоби дуруст доштанд ва ҳамчунин чандин вариантҳоро пешниҳод карданд. пайваста талош карданд то дар ин барнома ғолиб шаванд. яъне итминон дорем ки дар нашрҳои баъдии барнома боз бо мо ҳамкорӣ мекунед, меоед ва иштирокчии даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад мегардед. аз ҷониби яке аз сарпарастони барнома нашриёти адиб ду китоб тақдим мекунем. боварӣ дорем ки ин китоб дар зиндагӣ ва дар ҳаёти шумо судманд хоҳад буд.
дӯстони азиз, ёдовар мешавем иштирокчии даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад, як нафар бону, аниқтараш донишҷӯи курси чоруми Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода Фарахноз интихоб шуд ва ду ҷавон писари мо ҳам Исфандиёр ва ҳам Дилшод албатта дар бозӣ бисёр ҳам иштироки фаъол доштанд. вале чӣ кунем ки қоидаи барномаи мо ҳамин аст ва бояд аз 3 нафаре ки дар ин ҷо аст бояд як нафар ба даври ниҳоиро хат бигирад ва пеш аз оне ки шумо барномаро тарк мекунед мехоҳам андешаҳои шуморо доир ба барнома бифаҳмем. яъне ба фикри шумо имрӯз чӣ гуна бозӣ буд? марҳамат. ба фикри ман хеле хуб гузашт, чун саволҳои хеле мантиқӣ буданд ва моро водор кард ки каме ҳам бошад фикр кунем ва он асбобҳое ки ман гӯем наёфтам ҷавобашро ва мин баъд кӯшиш мекунам ки асбобҳоро номҳояшонро ва чӣ хел буданашонро бояд донам. кӯшиш мекунам ки ҳамин асбобҳоро бояд донам. ақлан навохта ҳам натавонам, бояд донам дар борашон камтар. бале, ва медонед чӣ Дилшод, дар зиндагии инсон ҳама чизро донистан наметавонад, вале умуман ҳамин барномаҳо баъзан вақт як василае мешаванд то инсон ҳарчи бештар талош кунад ва аз донишҳои гуногун бохабар шавад. бале, яъне имрӯз иштироки шумо хеле фаъол буд, яъне дар сатҳи хеле баланд ҳунарнамоӣ кардед ва як имконияти хубе додед ба як бону. барнома беҳтарин буд аз нигоҳи ман ва ман хеле шудам ки дар ин барнома иштирок намудам ва муҳим ғолибият нест, муҳим ин иштирок аст ва агар ба як таври дигар гӯем мо ба гуфти Дилшод ман камтар ба бону ҳамон гузашт кардем, чунки агар акнун бо ин гузашт мо дигар ба ин ягон туҳфа намекунем, ин ҳамин туҳфа аст. ба дигарон низ тавсия медиҳам ки ба ин барномаҳо биёянд, иштирок намоянд ва дониши худро сайқал диҳанд. ина чизҳое ки нафаҳмида будам ба монанди намун чанд намуди асбобу яъне гиёҳу чӣ дар ин ҷо фаҳмидам. хеле шудам. ман аз мағлуб шуданам, яъне ки умуман роҳафтодаам нестам, барое ки ин худаш қоида ҳамин аст, касе агар камтар кӯшиш кунад ӯ ғолиб аст ва мо низ боз бештар кӯшиш мекунем ки дар барномаҳои дигар ғолиб оем. воқеан ҳам шумо имрӯз иштироки хуб доштед Исфандиёр, ва агар миёни ҳамун ду вариант шумо якеро ҷавоби дуруст интихоб мекардед, аниқтараш китобро, шумо шояд имрӯз рақобати шумо бо Фарахноз бисёрам тезу тунд мешуд, вале бозам мегӯем ки ҳамун як гузашти хурди шумо буд ба Фарахноз. китоб варианти худам буд, модар варианти дигарон буд. афсус ки варианти худро пешниҳод накардам, аз дигаронро интихоб кардам. яъне мегӯянд ҳар чӣ ки дил мегӯяд ҳамонро кардан лозим аст. ба ҳамин хотир ба ҳардуи шумо бозам изҳори сипос мекунем, омадед дастгирӣ намудед ва итминон мекунем ки дар нашрҳои баъдӣ низ бо мо ҳамкорӣ менамоед. бори дигар изҳори сипос, хушомадед. шумо шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо доред дӯстони азиз, ва мо қарор дорем дар бахши ниҳоии барнома. Фарахнозбону, дар ин бахш ба шумо 7 суол пешниҳод мешавад. натарсед, 7 суол пешниҳод мешавад. боварӣ дорам ки ин суолҳо яъне то як андоза осон ҳам ҳаст ва шумо албатта ки ба онҳо ҷавоби хоси худатонро низ доред. биёед оғоз мекунем ва дар ин бахш бозам ба шумо 10 сония вақт дода мешавад. кӯшиш кунед ва саросима нашавед ва ба суолҳо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод кунед. суоли аввал: яке аз повестҳои Садреддини Айнӣ иборат аз 4 ҳарф. сағир бекас. одина. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт.
ятим аст. сухан буд умре ба ҳар дур ятим, чу тифле ки монад зи модар ятим. бале, ҷавоби аввал дуруст аст. яъне фараҳнозбону тавонист ба суоли аввали даври ниҳоӣ ҷавоби дуруст пешниҳод кунад. акнун 6 суоли дигар шуморо дар пеш аст. номи китоби монӣ ки дорои сурат ва нақшҳои гуногун будааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. номи як деви мозандарон ки рустам онро куштааст. имрӯз номи яке аз озмунҳост ки гузаронида шудааст. ҳатто номи яке аз паҳлавонони туронӣ аст ҳамин калима. dah сонияи шумо ба анҷом расид. марҳамат фарҳанг. Сиявуш. яъне ба фикри шумо ин сиёвуш аст. ба теша сурати ширин ба он санг чунон барзад ки монӣ нақши аржанг гуфтааст низомӣ. ба фикри шумо ҷавоби ин суол чӣ буд? Аржанг. бале. номи яке аз подшоҳони эронӣ сосонӣ иборат аз 5 ҳарф. номи падари нуширвон яке аз ёдгориҳои қадима дар ноҳияи ҷанубии кишвар ва қисмати аввали номи ин ноҳия чунин аст. дар ин ҷо яке аз шоирони классики адабиёти тоҷик таваллуд шудааст. иборат аз 5 ҳарф. дар ихтиёр 10 сония доред. вақт рафт. сомонӣ бош. 6 ҳарф мешавад. пеш аз оне ки ҷавоб бидиҳед шумо бояд ба суол диққат медодед. номи яке аз подшоҳони эронӣ сосонӣ гуфтем мо. яъне гап дар бораи сулолаи сосониён меравад, сомониён на. ба гӯш андараш ном гуфто қубод, ҳаме хонд шерӯи фархуннашод гуфтааст фирдавсӣ. яъне ҷавоби ин суол чӣ буд? бале, қубод буд. агар шумо ба ҳар се суоли мо ҷавоб дода наметавонистед, пас бозии мо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасид. азбас як посухи дуруст доред, бинобар ин боз ба шумо суол пешниҳод мешавад. бо диққат бошед, чун ман медонам шумо аз мусиқӣ то ҷое огоҳ ҳастед. аз ин хотир бозам як суол атрофи мусиқӣ медиҳем. чӣ гуфтед? нағма, оҳанг, садо, овоз иборат аз 4 ҳарф. номи яке аз 12 мақом. номи мақоми якум аз 6 мақом аст. хӯрок, туша, қут, ғизо, сарват, дороӣ, захира, насибро ҳам бо ин калима метавон ифода кард. тухми хурмо, донаи хурморо низ ифода менамояд. акнун шумо бигӯед ки ин кадом калима аст? иборат аз 4 ҳарф будааст. вақт ба анҷом расид фараҳнуз. марҳамат, ҷавоби шумо? наво. торе аз чангаш ин наво медод ки назар чун дар он бало афтод гуфтааст мушфиқӣ. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи наво буд.
писандидатарин чизе ки падарон барои фарзандон боз мегузоранд иборат аз 7 ҳарф. ақл ва адаб, дониш, илм, маърифат, донишу ҳикмат, илму ҳунар, маърифату маданиятро дар маҷмӯъ чӣ мегӯянд? содатар карда гӯем айни ҳол номи яке аз вазоратҳо мебошад. фарҳанг. ҳеҷ ганҷе нест аз фарҳанг беҳ то тавони рав ту ин ганҷ не. бале, ҷавоб комилан дуруст аст. ин калимаи фарҳанг буд. кадом роҳ эҳё гашт баъди 1000 сол? иборат аз 7 ҳарф. ҳарир парниёнро низ чунин мегӯянд. дар мавриди дигар тори соз, торҳои асбоби мусиқиро низ чунин ном мебаранд. кадом роҳ эҳё гашт баъди 1000 сол, нахе ки аз пилла ҳосил мешавад? абрешин. ҳамчунон бошам туро ман ки ту бошӣ мар маро, гар ҳаме дебод бояд ҷуз ки абрешин матан гуфтааст носири хусрав ва ҷавоб комилан дуруст аст. ин абрешин буд. васл, иттисол, алоқа, муносибат, мутааллиқ. гуфтем васл, иттисол, алоқа, муносибат, мутааллиқ. банди аъзои бадан, хешию таборӣ, наздикӣ, дӯстӣ, ошноиро низ бо ин калима метавон ифода кард. калима аз 7 ҳарф иборат аст. ҳатто яке аз шоирони бисёр ҳам мумтози мо, ҷалолиддини балхӣ, дар эҷодиёти худ бевосита ана ҳамин нуктаро муносибати инсонҳои асил медонад ва дар эҷодиёти ин бузургвор ҳамин мафҳум зиёд тарғиб мешавад. робита, хел чизҳо пайванд мегӯям. аз вақти иловагӣ кор мегиред? не. ҷавоби ниҳоии шумо? пайванд. гуфтӣ ки ҷудо нашав зи хешон, пайванд мабур зи васли эшон. бале, ҷавоб комилан дуруст аз ин калимаи пайванд буд. вохиянам имрӯз фараҳнозбону бо иштироки худ тавонист дар даври ниҳоӣ яке аз бозингарони бисёр ҳам фаъол бошад ки тавонист ҳадалимкон ба 5 суоли барнома ҷавоби дуруст пешниҳод гардонад. ва мо ин ғолибиятро ба шумо табрик мегӯем фараҳнозбону ва андешаҳои шуморо мехостем оид ба барнома бифаҳмем. марамат. бениҳоят хушҳолам ки дар ин барнома иштирок варзидам. миннатдории худро сараввал ба телевизиони синамо мерасонам ки барои баргузории ин гуна барномаҳо саю талош карданд то ки ҳамон нафароне ки бештар ба хондану дониш худро сайқал додан кӯшиш менамоянд, онҳоро ҷалб мекунанд ва аз дигаронам хоҳиш мекунам ки дар ин барнома омада иштирок кунанд ва дониши худро дар ин барнома сайқал диҳанд. чунки бисёр одамон намедонанд саволҳое ки умуман мо намедонистем ки чунин саволҳо ба мо пешниҳод мешавад ва ҷавоби онҳоро низ намедонистем то ин замон. ва вақте ки савол пешниҳод мешавад, умуман амон ақлу фикр умуман ба ҳамо вобаста мешаваду пай ҷустуҷӯи ҳамон савол мешавад. бениҳоят хушҳолам. сипос аз шумо фараҳнозбону барои иштироки фаъол. ҷиҳати дастрасии тӯҳфаҳо ба муассисаи давлатии телевизиони синамо изҳори сипос ба нашриёти адиб ва ба фабрикаи шири саодат мекунем. ва ин тӯҳфаҳо яке хамсаи низомии ганҷавӣ ва дигаре як тӯҳфаи хоксорона аз ҷониби ҳайати эҷодии барномаи Мизони Хирад ба шумо тақдим мешавад. бори дигар хуш омадед ва ин ғолибият ба шумо муборак бошад.
дӯстони азиз, ёдовар мешавем даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирад ба анҷом расид. Вай ғолиби мутлақ Фарахноз Абдураҳимова интихоб шуданд. донишҷӯи курси чаҳоруми Донишкадаи давлатии Фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. ва пеш аз оне ки барномаро бинандаҳои азиз ба анҷом бирасонем, ба шумо як суол пешниҳод мекунем. қабул, пазироӣ, иҷозату рухсати даромадан ба ҳузури подшоҳ, самар, ҳосил, мева, шох, шохи дарахт, шохи наботот, дафъа, карат, мартаба. вазнини гарониро низ бо ин калима ифода мекунанд. нафароне ки аввалин шуда ҷавоби суолро хаттӣ ба муассисаи давлатии телевизиони синамо пешниҳод мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. дар ҳамин ҷо мо барномаамонро ба анҷом мерасонем. ба ҳамаи шумо пирӯзӣ, сарбаландӣ ва дониши фаровонро таманно дорем. хайр, то дидори баъдӣ.